шукргузорӣ аз тинҷиву ободии мамлакат намудани бисаодат қурбон ва бесабаб нест. ӯ замони ҷанги бузурги ватанӣ ва ҳам ҷанги шаҳрвандиро дидааст. Бисаодат Қурбон ва санаи 11 марти соли 1925 дар оилаи калхозчӣ таваллуд шудааст. Падараш барвақт вафот кардааст. Модар танҳо фарзандонро ба воя расонидааст. Бахшида ба Наврӯзи Хуҷастапай ва 95-солагии Бисаодат Қурбон ва сокинони маҳаллаи Даштаки ҷамоати унҷе тасмим гирифтанд, ки деги суманак монанд. Онҳо бо мақсади эҳё намудани суннатҳои мардумӣ ва пос доштани фарҳанги бою қадимаи ниёгон деги суманак гузоштанд. ман аз ҳамин шароити шудагӣ ва аз миннатдор ман аз Имомалӣ Раҳмон хиёлам як бор Имомалӣ Раҳмона биенамо як бор каҳвохеди каравагам ҳамин гапакому гӯям ки нақсини шумо ҳаид ки мои ҳамин қадр кара мондид ҳамаҳо бачаҳо ҳамаҳо аз зони худои шукр қимати не ҳама роҳ кушода мондиян раҳматамоно ва илоҳим аз то камӣ набинам. Бисаодат Қурбон ва дар шаҳри Ленинобод ҳозира Хуҷанд ба дунё омадааст. Соли 1939 мактаби миёнаро хатм намуд. Сипас ба колхоз омад. Як сол дар колхоз кор карду соли 1940 ба омӯзишгоҳи педагогӣ дохил шуд. Солҳои таҳсили Бисаодат Қурбон ва ба замони ҷанги бузурги ватанӣ рост меояд. баъди хатми омӯзишгоҳ боз ба колхоз омада фаъолияти худро идома дод. Давраи ҷанг хизмати ин зан дар ақибгоҳ хеле калон буд. Он замон дар колхоз ӯ звиннавои гвардия буд. Занону духтаронро сарҷам намуда меҳнат мекард. Аз санаи 21 сентябри соли 1951 мудирии китобхонаи бачагонаро ба ӯҳда гирифт. баъд аз фаъолият дар китобхонаи бачагона дар китобхонаи калонсолон мудир шуд. фаъолияти пурсамар ва кордониву маҳорати ташкилотчигии ин қаҳрамонзанро ба инобат гирифта ӯро директори китобхонаи Ленинобод ҳозира шаҳри Хуҷанд таъин намуданд. толи 33 сол то соли 1984 дар китобхонаи вилоятӣ кор ва фаъолият намудааст. шарофати истиқлолияти давлати халқ миллати тоҷик халқи тоҷик анамин анъанаҳои қадимии худро аз нав эҳё карда истодааст. аз ин лиҳоз муҳаллае ки мо иқомат дорем тасмим гирифтем ки бахшида ба ҷашни Наврӯзи 2020 як базм ороем ва анамин анъанаҳои қадимаи миллати худомонро дар байни ҷавонон дар байни наврасон дар байни кӯдаконе ки аз ин расму русум бархудор мешаванд эҳё намоем ва эҳдо кунем. Бисаодат Қурбон ва аз лаҳзаҳои зиндагиаш ба хусус давраҳои ҷанги бузурги ватанӣ нақл кард. ин хотираҳояшро ӯ бисёр ба ҷавонон ҳикоя мекунад. онҳоро ба некбинӣ, дурандешӣ, таҳаммулпазирӣ даъват менамояд. имрӯз ҳам кӯшиш менамояд аҳли маҳалларо дар рӯҳияи пост доштан ва арҷгузорӣ ба анъанаҳои миллӣ тарбия кунад. ба ҷавонон шукр гуфтанро талқин менамояд. ақибгоҳ ба кор карам, шаба пахтаҳои ғизопайҳои мечиндем, чироғ набуд, шам дар чироғ ба керосини пур кар истода даргронда монда истода замин бидронда мо ғизопая мечиндем. пагӯрад рафта дастакиргоҳ мо мебастем бачам. калхоз ман ҳам кор карем, ҳам ман китобхона кор карам. худои ёлиқ дид ки пенсу биронда мана ёлиқи пенсия шуда штиям. Бисаодат Қурбон ва соҳиби 6 фарзанд, 19 набера, 6 абера ва 6 чабера мебошад. фарзандони ин зани солхӯрда соли 1997 модарро ба зиёрати ҳаҷ фиристониданд. ин зани пастиву баландиҳои зиндагиро дида фарзандон ва наберагонашро ба роҳи рост ва меҳнатдӯстӣ тарбия мекунад. фарзандон ва наберагон аз модарбузургашон дарси ибрат гирифта аз ҳастии вай ифтихор доранд. Бисаодат Қурбон ва навобаста аз синну солаш хеле ҷавон метобад. сирри дарозумриашро аз меҳнати ҳалол ва дили соф медонад. нони шери хӯдгомони 300 грамм нон буд зебо забони мегуфтанд медоданд. очрат буром истода нон мегифтем. кунҷори хӯда барам кара муддагиҳо буд даври ҷанганда. донага осиё кара от кара нон кара хӯдагиҳои ман бачимам дидагӣ бачам худам.
همین خیلی کارا بود حاضرنگی ها نیه کن من همش التماس میکنم که شکر کن تان شکر همین قدر خدای شکر میوه نان و همش سیری پوری ما یکون اشکفایی نمیکشیم همه در برای ما دروک رک شدگی مکتبا من بی پول خامی خانیم حاضر اکن تمامی شرایط دیگر و دوری مانده شرایط دیگر بود بچم. امروز این حوله عیدگاهی را میماند. جشن نه تنها در این خانواده بلکه در تمام محله عید است. راست آمدن مولود مادر یعنی بهار 95مین عمر و نوروز خجسته را همسایه و پیوندان این اولاد فالی نیک میدانند. پسری بی سعادت قربان و از مادر قهرمانش افتخار دارد. شکر میکند که مادر فرزندان را به حیات آورده تربیت درست داده است. در عرفه جشنگیری نوروز 2020 که تمام مردم کشور جهان برای تجلیل این جشن آمادگی گرفته ایستادند. زادروز مادر ما به همین راست آمد و از این لحاظ ما تصمیم گرفتیم که با برابر تشکیل نمودن سملک با اهل محلمون زادروز مادر را در احاطه فرزندان با اهل عائله جشن گیریم. بخشیده به 95 سالگی بی سعادت قربان و فرزندان و اهل محله دشتک جماعت اونجا دیگی سمنک مانده به خورسندی این عائله شادی شریکند. قهرمانی گزارشی ما باشد شکرگزار از قسمتش، از وضع سلامتی، تنجی و آرامی و فراوانی وطن عزیزش میکند. گزارش گنجین عالم و سید مختار سید انور و نسیم جان رحیموف برای برنامه اطلاعاتی خبر.